ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтарако бозам навори имрӯза аст анами намуд ба рашкаҳои новинка нусхаи навқати омада. духтарако тагиш нигоҳ кунед, хамилёнай 3 метрш 180 сомон нархи донай. касе обдовӣ мегирад бояд чи арзон мекунем. доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия ҳам дохили Тоҷикистон дорем. касе да доставка дар куре марҳамат ватсап дар экран метонед нависен. ин духтарако гилин хеле аловак кифа сонак дора. дизайни необычный. Не расцветкашам духтарако хушрӯ будай. рости гап ҳама расцветкаҳош хушрӯай. бирӯзове ҳамаш хамилёна чуноне ки гуфтам духтаро. бардови сурхи торик дарак камакак торик. тагиш фиолетови бад не рангшам будай. ишам хушрӯ. ҳама светош рости гап хушрӯ. Не бирӯзове. кабути электрик тагиш сурх будай духтарако. касе доставка дар курай марҳамат метонен заказ кунед.